Алейкум, бародаро. Зи айфон, бародаро, 80 овардем, я 36, 37 тайгаш мондаги, бародаро. Ин айфон 14 Про, оригинали тоза. Ина айфон 14 Про, оригинали тоза, 36, 37 тайгаш мондаги, бародаро. Ина кадоми то мехарен, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Баҳор, дар магазини якаи сепонай айфон овардаги. Ози 37, 38 тайгаш мондаги, бародаро. Ина тамошо кунед, телефоно пачка пачка. Ина XR, корпуси 14 даи. Ина шумо телефони задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ, кандагӣ, рехтагӣ биёред, на болои сумтен нахе телефони пачка пачкатон. Любой хе телефоно, бародаро, дорем. 80 овардем, бародаро, 35, 36 таш мондаги. Ина телефоно пачка пачка. Кадомитон мехарем, любой ҷои Тоҷикистон доставка бепула. Кадом алишида, алишида, бародаро, ай пеш мен алиши, фурӯшӣ, қарз, кредита, ай пеш мен гап мезанем. На телефоно нав нава, пачка пачкаан. Любой хе телефоно, бародаро, дорем: S21, S22, S23. Любой хе телефоно, бародаро, дорем. Айфон 14 Про, оригинали тозаю. Кадомитон мехарем, бародаро, биён, ай пеш гап мезанем. Кадом агар айраи дури на шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдатен, алишида, бародаро, ай пеш биён, ай пеш гап мезанем. На тамошо кунед, инҷа коми телефона, бародаро, любой хе телефона дорем. На марҳамат, шумо телефони сӯхтагӣ, задагӣ, шикастагӣ, кандагӣ, рехтагӣ, экран алишкардагиро биёрем, битем болои сумтен. На бародаро, марҳамат, тамошо кунед, коми телефонаи номерои мо 907 89 18 18. Кадоми, бародаро, аз шаҳри Душанбе занг мезанед, алишида, ай пеш биён. Ай шаҳри Ваҳдат занг мезанед, алишида, бародаро, ай пеш биён, ай пеш алишида гап мезанам, ба телефон гап намезанам. Ина, бародаро, марҳамат, номерои мо 907 89 18 18. 37, 38 тайга айфон мондаги, бародаро, успеть кунем, биёин. На марҳамат, любой хе телефон овардагием: Samsung, Honor, Huawei, Redmi, Realme, Oppo X Pro, любой чи дорем, бародаро. Ина марҳамат, бародаро, лайкҳоро бизанед. Дар паноҳи Худо бошед.